салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. хеле шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо шумо бо мо ҳастед ва ҳози имрӯза видеода ман мехоҳам ба шумо ҳамин намуд туфлию басаношка ва дигар чизора ҳами пойафзола нишон диҳам, нархоша ва фаҳмонам шумода. ҳанаи 220 сомона туфлиҳои золатисти ино туркӣ будан. ин тарафда боша наи басаношко боша бо ҳаст 170 сомон, 180 сомон. ҳанаи намуд туфлиё бо ҳаст чанд намуд ё бори тирамоҳина 180 сомонӣ. каблукои ино пастаракай бо ин намуд формаи каблука фирари мегуфтиян, чоркунҷаи паст. марҳамат инаи тарафшам 180 сомонаяй. инчунин анаиҷада бо шлёпкое ки пешашон маҳкамай ва каблук доранд. бони гинои сваровски оро дода шудагиай 180 сомони иноям бо азана ино ҳастай. инош боша инамуд шлёпкош боша 145-150 амхе нарх. дариҷа бо анаи намуд балетко ҳастай 140 сомонӣ. марҳамат тамошо кунед. аз ин балетко хеле зиёд аст. бисёриё дӯст медоранд чунин анамин намуд пастака. марҳамат ира тангемам меган бисёриё аз рӯи якенам хе ороишоти бо сангчои хушро анами ороиш дода шудагиай ва аз ҳисобе ки хеле бароҳат аст. нархошо набинед 140 сомон, 150 сомон. ҳамин чизо дар мир обуфам ҳастай ва дар бисёр ҷойҳо ҳастай бо нархи гаронтар. ҳозир маи ҳамаи ҳаминора аз якум дарвозаи корвон аз пажарка тарафи пажарка якум дарвоза якум ряди ростакӣ ба навор гирифтаистам. дӯстони азиз, ҳамин якум ряди ҳами дарвозаи чи биёед, дарвозаи якум пажарка биёед, рядои охиронош ҳамаш анамихел пойафзол мефурӯшанд, ҷои обтовишай ва баъзе анамин ва ё нуқтаҳои савдо дона ҳаст гуфта навистагианд. шумо метавонед ки бемалол омада бо нархи арзон харидорӣ кунед. рости дар видеоҳо ман попшиҳои 35 сомонарам нишон дода будам, распродажора 55 сомонаям буд ва ҳозир боша камакак қиматтаракора нишон додастам. марҳамат тамошо кунед. не намуд шлёпкаи пастак аз 65 сомонӣ. болоша бинед хе паутина бори золотисти баданаи моҳ дора 75 сомон. бисёрам хушрӯ. белладонна и фирмаи нағзай бисёриё анами вая мегиранд. белладоннара фирмаша барое ки сифаташ хубай 75 сомонана. марҳамат бой аз ино 65 сомонашам дига гулошам буд. касое ки мехоҳа бо омада паратар бинаи 65 сомонаяй. дариҷа камака хато шудай 75 омадай, вале ин намудуш боша 65 сомай. ҷада бо дига намуд каблуку туфливу мисол вай ҳастай. басаношкаҳои пешҳӯй ҳастай. баъд бо ҳастай ки қафоошон кушодагияну пешашон маҳкам 170-180. анаи намудо балеткое ки навман нишон дода будам бо ҳасанаи хел рангош 120 сомон, 140 сомон, 180 сомон. ҳар хелае нархошон. шумо омада бо якта ба якта тамошо кунед. дар инҷо ҳам бори туркияй, ҳам бори гуванҷӯи хитояй. чӣ хеле ки медонед бори гуванҷӯи хитой, дӯстони азиз, сифаташ хубай, яъне ки баробари қариб ки баробари анамин борои туркиян. нархошонаму баъд сифатошонам баъд хуҷонам чӣ хеле ки мегӯянд аҷиб астан ваян необычнян. ана марҳамат анаи намуд балеткора бинед 120 сомон бо арзон мешаванд. албатта як чиз дига тамошобинони азиз ки бозор калонай ва дар ҳар мағоза дар ҳар нуқтаи савдо ҳар хелае нархошон. мисол шумо баъзан меоед мумкин ки аз ин да арзонтар ёбед ё ки аз ин да қиматтар ёбед. мақсади мо бо анамин тақрибан бо нархи анамино
шуморо шинос карданай. шумо видеои моро тамошо кунед ва агар харидор бошед омада бозора бинед, аз мо арзон ёбед, рафта аз унҷа харед. Вале агар бинед ки қиматтарай, омада бо анамин магазиное ки мо нишон месием, омада аз инҷа харед. ана иҷа бинед дӯстони азиз, 150, 160, 200 амхе нархо дора. инчунин ҷада ман мехоҳам шумо дана ин намуд ва ёи туфличои чира нишонтим. туфли неву ам патинкои вая. тирамоҳи асени висенира баҳорию тирамоҳира нишонтим. бисёрам хушрӯанд. 250 сомон, 220 сомон амхе нархо доранд. ҳамаи размерош ҳаст. баъд фасоношам бинед, фасоношам гуногун астай. боварӣ дорум ки ҳар як касе ки мисол аз анамин патинко харидор аст, ба хости дили худаш пайдо мекунад. бинед ҳам рангошам гуногунай, ҳам моделиш ҳар хелаяй. кадом намуде ки шумо мехоҳед, метавонед омада аз наздик дида интихоб кунед. дар инҷа инчунин кросовкиҳои янам хел ҳозиразамон, чӣ хеле ки мегӯянд, кросовкиҳои баланди объёмни мефурӯшанд. ин нархҳои 180, 150, 200 сомон астай. омада ба хости дили худтон шахсоне ки мисол кросовки мепӯшанд, метавонанд ки омада интихоб кунанд ва баъдан харидорӣ кунанд. ина бинед чанд моделиш. формошам бисёр хушрӯвай. рости бисёртар ози дар намин байни ҷавоно, дар байни ями духтарако мебинӣ анам хел кросовкиҳора ки аз анамино истифода мебаранд. ина марҳамат, ин намудошам тамошо кунед. ҳам каблукдор дора, ҳам каблуки паст ва бо анам хел сплашноӣ ҳастай. чӣ хеле ки гуфтам 200, 220, 180, 260 ҳам хелай весеннёву осеннё патинкош, яъне баҳорию тирамоҳӣ. ҷада интихоб хеле васеъ. дӯстони азиз, туфлиёра бинед. туфлиё 80 сум, 150 сум, 200 сум, 250 сум ҳар хелай. инчунин ҷада бо нами интихоби васеъи шлёпко ҳастай. шлёпко аз анами 60 суму 70 сум оғоз мешавад ва баъдан то 150 сомонара доранд. шумо метавонед омада мустақилона бо аз наздик бинед ва агар дарёфт кардед харидорӣ кунед. набинед контейнери, ба гумонам ки контейнери рақами 467 буд. дӯстони азиз, бо худтон омада як бори дига бинед. рости анамин якум дарвозаи амин тарафи пажарка якум риад хеле зиёд аст. анамин обуфо, анамин попшӯи занонаву мисол барои ҳам занона ҳам барои наврасон хеле зиёд аста интихобшон. омада бемалол тамошо кунед ва баъдан интихоб намоед. боқи дӯстони азиз, сарбаланду хонаобод бошед. худо ёру мададгоратон бошад. хайр, то барномаҳои оянда.